рустам аз он рӯзе ки худро ҳамчун инсон шинохтааст доимо шунидааст ки ӯро сағира гуфта нидо мекунанд. дар чойхонае ки рустам аз кӯдакиаш калон шуда буд касе номи ӯро намегирифт. ҳама сағира гуфта фарёд мекарданд. рустам аввалҳо гумон мекард ки номи ӯ сағира аст, аммо баъди ба воя расидан фаҳмид ки ӯ рустам ном дорад ва мардум ӯро барои бепадариву бемодариаш сағира гуфта фарёд мекарданд. рустам ба писарони падардор нигариста дар олами орзуҳояш падару модарашро ҷӯё мешуд. сарвари чойхона Азимамак нақл кард ки падару модараш баъди аз ҳамдигар ҷудо шудан кӯдакро ба модаркалонаш мегузоранду ҳар яке аз пайи зиндагии мустақилона мешаванд. рустам аз Азимамак пурсид ки ақаллан нишонии онҳоро наметонад, аммо Азимамак гуфт ки онҳо яке шавҳар кардаву дигаре зан гирифта дар кадом гӯшаи шаҳр ҳастанд. баъди вафоти модаркалонаш рустами 3 сола дар кӯча бесарпаноҳ мемонад. дили Азимамак сӯхта ӯро ба чойхона меорад ва мисли писари худаш нигаҳбонӣ менамояд. аммо ҳамсари Азимамак ӯро чашми дидан надошт. ҳар дақиқа «Ҳе сағира, инҷо биё!» гӯё он ӯро ҷех мезаду корҳои вазнинро ба ӯ мефармуд. боре гуфт ки рафта аз оташдон хокистарро тоза кунад. рустам гирьякунон гуфт ки охир оташдон ҳанӯз гарм аст, дастам месӯзад. аммо Зулайхо хола дод зада гуфт ки ба ман гӯш де, кори гуфтагиамро иҷро кун, вагарна аз дар берунат мекунам. рустам рафта аз оташдон бо хокистаргирак онро гирифтанӣ шуд. аммо ин сония Зулайхо хола ба ӯ наздик шуда ӯро бо пояш тела дод. рустам якбора ба болои лахчаи сӯзон фитод. ҷон аз дасту пойҳояш баромаду дастонаш ба сӯзиш даромаданд. бо тамоми қувваташ дод зад. садояш тамоми меҳмонони ба чойхона омадаро ба таҳлуқа андохт. Азимамак давида омаду ӯро яктарафа ба замин партофт. ангуштони рустам аз сӯхтани лахчаи сӯзон обила баста буд. Азимамак дод зад: «Ҳе беақл! Кӣ ба ту гуфт ки ба болои лахчаи сӯзон бароӣ?» рустамро таъҷилӣ ба беморхона бурданд. муддати 80 рӯз ҷароҳатҳои ӯро табибон ҷарроҳӣ карда табобат намуданд. баъди каме сиҳат шудан кормандони милиса ба ҳуҷраи ӯ даромада пурсон шуданд ки сабаби ҷароҳати ҷисмонӣ гирифтани ӯ дар чӣ аст. аммо рустам хомӯширо ихтиёр намуду чизе нагуфт. дар баёноташ навишт ки аз беэҳтиётиаш ба болои лахчаи сӯзон афтидааст. Азимамак ба қасамхӯриҳои ҳамсараш бовар накарда ҳамсарашро ҷамъ карда гуфт ки агар ин дафъа ба рустам кор гирӣ, ман туро аз хона берун мекунам. баъди аз беморхона баромадан рустам бо Зулайхо хола умуман гап намезадагӣ шуд. аммо Зулайхо хола ӯро пинҳонӣ аз шавҳар чашм песонида мегуфт: ҳоло ист, ҷазоятро медиҳам. рустам кӯшиш мекард ки ба чашми Зулайхо хола камтар намояд. медонист ки ин зани ҷоҳил ӯро аз рӯзи аввалини ба хонадони онҳо омаданаш чашми дидан накард. рӯзи ҳангоми докапеч кардани дастонаш Зулайхо хола ба назди ӯ омада гуфт ки «Ҳе сағира, кай ту мемурда бошӣ ки ҷони мо халос шавад?» рустам илтиҷомез гуфт: «Холаҷон, ман ба шумо чӣ бадӣ кардам ки ин қадар маро бад мебинед?» «Ман туро бад не, ман туро чашми дидан надорам, сағираи шумқадам!» «Холаҷон, агар шумо нахоҳед, ман аз хонаи шумо баромада меравам». «О кай баромада меравӣ?» «Ҳамин дастонам сиҳат шаванд, ман меравам». рустам дар дил ният кард ки ҳамин ки ҷароҳати дастонаш сиҳат шуд баромада меравад. шабе ба Азимамак чизе нагуфта аз хона баромад. дар дасташ як сумка буду халос. даруни онро аз нонпораҳои қоқи ҷамъшуда пур кард. ин нонпораҳоро ба он хотир гирифт ки дар роҳ ҳамраҳ шаваду аз гурснагӣ намирад. баъди якбора гум шудани рустам Зулайхо хола воҳима карда тӯҳмат кард ки гӯё рустам тамоми пулҳои пасандози ӯро дуздида гурехтааст. ҳарчанд Азимамак на он қадар бовар дошт ки рустам ба ин қодир бошад, аммо ҳайрон шуд ки пулҳои пасандоз куҷо шуда бошанд. рустам аз диҳаи поин ба диҳаи боло омад. дар лаби ҷойбор нишаста нони қоқро ба об тар карду бо иштиҳо хӯрд.
баъд ишкамашро сер кардан роҳашро идома дод. роҳ ба роҳ аз одамон ҷои кор мепурсид. зане дилаш ба ӯ сӯхта пурсид ки нон пухта метавонӣ? метавонам. солҳои зиёд дар нонвойхона кор карда нон мепухтам. агар тавониву ҳалол кор кунӣ, ман туро ба нонвойхонаи худам ба кор мегирам. кори ҳалолу покизаи Рустамро дида, Салтанат ӯро сарвари нонвойхона монд. акнун Рустам хонаи иҷора киро карда мисли одам зиндагӣ мекард. аз чизе камие надошт. қалби поку беолоише дошту ягон фикри ноҷоро ба сараш ҷой намедод. вале Салтанат ин ҷавони зебои паҳлавонро аз соати аввали диданаш таги чашм карда буд. ҳар гаҳ ки ӯро медид, дилаш беихтиёр ширин ширин метапид. рухсораҳояш сурх мешуданд. аммо иродаашро ба даст гирифта ишқи пинҳонии худро барояш ошкор намекард. рустам бошад бо як дидан ошиқи шайдои духтари калонии Салтанат гашта буд. ҳамин ки Нисоро медид, худро гум мекард. пеши чашмонаш фақат симои Нисо буд. Нисо ҳам нисбати Рустам бепарво набуд. Салтанат аз ишқу муҳаббати поки онҳо бехабар дар дил орзу мекард ки худаш аввалин шуда ба Рустам изҳори муҳаббат кунад. охир ишқ сину сол надорад ку? фарқаш чӣ ки Рустам аз ӯ 12 сол хурд аст. Салтанат аз шавҳараш бармаҳал ҷудо шуда 2 духтар дошт. баъди аз шавҳар ҷудо шудан шавҳар кард. аммо 1 сол нагузашта онҳо бо хоҳиши якдигар аз ҳам ҷудо шуданд. рӯзе ба Рустам гуфт ки бегоҳӣ ба як вохӯрӣ мераванд. Рустам хуб гуфту бегоҳӣ корро барвақттар ба сомон расонида бо мошинаш назди дари ҳавлии боҳашамати Салтанат омад. духтари Салтанат давида баромада гуфт: рустам, хуш омадӣ. ташаккур. сурх шуд Рустам. шумо бо модарам куҷо меравед? намедонам. апам гуфтанд ки ба кадом вохӯрӣ меравем. Салтанат он рӯз худро ороставу пероста карда омада ба мошини Рустам нишаст. гуфт ки ба сӯи шабодаи лучоб ҳаракат кунад. дили Рустам аз нигоҳҳои ташнаву ошиқонаи Салтанат тарсид. аз дилаш гузаронид ки нахост Салтанат ягон нияти бад дошта бошад. охир ӯ нисбати ӯ меҳри модарона дораду халос. магар Салтанат дарк намекунад ки ӯ ошиқи шайдои духтари калонии ӯст. ба назди тарабхона расиданд. Салтанат имрӯз аз ҳаррӯза дида зеботару меҳрубонтар буд. аллакай дар як утоқи алоҳидаи тарабхона барояшон бо фармоиши пешакии Салтанат тамоми хӯрокиҳои лазизу нӯшокиҳои қиматбаҳоро омода карда буданд. Салтанат паҳлӯи Рустам нишаста гуфт: рустамҷон, гир, чизе ки мехоҳӣ боз фармоиш де. ман медонам ки хӯроки дӯстдоштаи ту лӯлакабоб аст. барои ҳамин аз гӯшти гӯсфанду гов бароят лӯлакабоби дастӣ фармоиш додам. ман ку наменӯшам, аммо барои ту кайнаки арманӣ фармоиш додаам. марҳамат гир, нӯши ҷонат шавад. Рустам зери лаб раҳмат гуфту каме он тарафтар нишаст. чӣ ин қадар аз ман меҳаросӣ? рустамҷон, охир ману ту бегона нестем ку? ин лаҳза Салтанат дасти Рустамро бо меҳр фишурд. апай Салтанат, ҳарчанд ки ман худ ятиму сағира калон шуда бошам ҳам, аз рӯзи аввали дастгирӣ карданатон шуморо ҳамчун фарзанди падар қабул кардам. фаҳмидед? фаҳмидам. бо қар дасти ӯро сар дода дуртар нишаст Салтанат. апа, шумо аз ман хафа нашавед. чаро хафа нашавам? охир мардум мегӯянд ки сағира ба ҷое мерасаду сағирапарвар не. чӣ гуфтед? аз ғазаб мушташро пушташ пинҳон карда гуфт Рустам: о гапи рост ба касе намефорад. ту хафа нашав, ман ҳақиқатро гуфтам. апа, сарам дард кард. инҷо шин Рустамҷон, ман ба ту гапи ҷиддӣ дорам. гӯш кун Рустамҷон, ман туро бо тамоми ҳастиам дӯст медорам. ту ҳаёти ман ҳастӣ. бовар кун, барояд тамоми давлату савлатамро нисор мекунам. фақат ки маро никоҳ кун. аз духтари ҷавону камбағал ба ту чӣ фоида аст? ин дам аз дили Рустам гузашт ки агар аз гапи Салтанат барояд, боз дар кӯча мемонад. боз ҳама касу нокас ӯро сағира гуфта таҳқир мекунанд. зиндагии гузашта пеши рӯяш омаду
ба танаш вараҷа дамид. аммо ин дам виҷдонаш ба тапиш омада гӯё суолаш медод ки ишқу муҳаббати аввалинат чӣ мешавад? ишқ нест, дунё худфиреб аст. рустам ба ин андешаҳо андармон бо меҳрубонии сохта аз миёни салтанат дошту гуфт ки ӯ ба шарте розӣ мешавад ки оянда салтанат ба зани дуюм гирифтани ӯ монеа нагардад. агар ба ин шартат розӣ нашавам, он гаҳ маро намегирӣ? ишқамро яъне рад мекунӣ? салтанат, ман шартамро гуфтам. салтанат бошад дар дил нақша мекашид ки баъди зани қонунии рустам шудан таноби ӯро мекашаду ҳаргиз намегузорад ки ӯ зан гирад. майлаш, ман розӣ, лекин ту бояд аз ман гапи пинҳонӣ надошта бошӣ. пас аз 10 сол ба ту иҷозат аст ки зани дуюм гирӣ. не, 10 сол не, 3 сол. майлаш, ман розӣ ҳастам. рӯзи дигар салтанат ба духтаронаш гуфт ки ӯ бо рустам издивоҷ мекунад. духтари калонии салтанат ин хабарро шунида якбора гирист. модар гумон кард ки духтараш аз рашк гириста истодааст, ки модараш боз шавҳар мекунаду дигар нисбати духтаронаш беаҳамият мешавад. модар эҳсос намекард ки дар дили ин духтари зебову донояш чӣ қадар муҳаббати бузурги инсонӣ маҳфузу пӯшида аст. нисо ба ҳуҷраи хоби худ даромаду акси рустамро гирифта зор зор гирист. ин акси рустамро ӯ аз ҷавони модар дуздида буд. ҳеҷ гумон надошт ки модараш бо рустам зану шавҳар мешаванд. охир ишқу муҳаббати ӯ чӣ мешавад? нисо дигар дар ин хонадон зистан намехост. аммо хушбахтии модарро дида аз фикраш гашт. модарашро беҳад дӯст медошту ҳурмат мекард. шукр кард ки хайрият муҳаббати дилашро ба рустам изҳор накардааст. вале рустами ташнаи ишқи нисо баъди издивоҷ бо салтанат хаёливу ғамгин гашта зери як бом бо нисо зиндагӣ кардан намехост. хеле мушкил буд барояш ки ҳар замон нисоро бубинад. салтанат бехабар аз ишқи духтару шавҳараш худро хушбахти хушбахтҳо эҳсос мекард. ҳатто аз баси табобати занона шуд то аз рустам барои худ фарзанд таваллуд кунад. чунки гумон дошт баъди фарзанддор шудан ҳаргиз рустам ӯро намепартояд. рустам ба ӯ тамоман меҳре надошт. хотири пулу мол зиндагӣ кардан дилгираш карда буд. гоҳе мехост ки ҳамаи ин сарватро партофта аз дасти нисо гираду ҳарду аз ин хонаи пурҷиҳоз фирор намоянд ба дуриҳои дур. баъди издивоҷи шартномавӣ рустам дарк намуд ки то чӣ андоза зиёд нисоро дӯст медоштааст. ишқаш самимӣ буду тамоми вуҷудашро месӯзонид. чашмаш ки ба нисо меафтод худро гум мекарду беқарор мешуд. охир ҳарду ҷавон буданду ишқи пок мехостанд. салтанат савори ҳавасҳои худ барои рустам фақат либосҳои қиматбаҳо мехариду дар 2 моҳ як бор мошини ӯро ба мошини навтар иваз мекард. салтанат ошиқи зори шавҳари ҷавонаш буд. ишқи пинҳонии духтарашро тамоман пайхас намекард. нисо дарун ба дарун сӯхта зоҳиран хазон шуда буд. рустам низ дарун ба дарун худро мехӯрд ки чаро ҳамон рӯз ба салтанат иқрор нашуд ки духтари ӯро бо ҷону дилаш дӯст медорад. нисо кӯшиш мекард ки ба чашмони рустам камтар намояд. аммо ҳарду зери як бом зиндагӣ мекарданд ва ин имконопазир буд. ба хонаи салтанат хостгори бонуфузе омад. ҷавон дар корхонаи қаннодӣ раис буд. салтанат ҳатто дили нисоро напурсида ба хостгории ӯ розӣ шуд. аз пайи тараддуди тӯй шуд. рустам хабари ба шавҳар баромадани нисоро фаҳмида аз рашк қариб ки девона шавад. бегоҳиҳо дертар ба хона меомад. як одати бади дигар пайдо кард. ба шаробнӯшӣ дода шуда буд. ҳар шаб салтанат бо ӯ ҷангу ҷанҷол мебардошт ки пулҳои ӯро сарфи шароб мекунад. нисо ҳис мекард ки ин ҳама шаробнӯшиҳо ба хотири фаромӯш кардани ӯ аст. рӯзе дар набудани модар нисо ба рустам гуфт ки акнун кори шудагӣ шуд. ба тақдир тан медиҳем. шумо акнун падарандари ман ҳастед.
не наметавонам. дилам моили ту аст. туро бо тамоми ҳастиам дӯст медорам. бе ту зиндагӣ кардан бароям ҳаром аст. мефаҳмӣ? ту агар шавҳар кунӣ, ман мемирам бекорд. дидед чӣ қадар мушкил аст ҷудоӣ. вақте ки шумо модари маро гирифтед, ман ҳам хобамро гум карда азоби рӯҳӣ мекашидам. ман сахт сӯхтам, аммо боз зиндагӣ идома дорад. акнун дигар илоҷе надорем. дорем. ту аз шавҳар кардан қатъӣ даст мекашӣ. ман бошам аз модарат ҷудо шуда туро мегирам. ин тавр шуданаш мумкин нест. ӯ модари ман аст охир. магар модарат хушбахтии туро намехоҳад? ин тавр намешавад. гӯш кун маро, Нисо. агар ту шавҳар кунӣ, ман модаратро партофта бар қасди ту хоҳаратро мегирам. шумо чиҳо мегӯед? магар дӯстдории ҳақиқӣ чунин аст? охир кадом рӯз аз рашк девона мешавам? маро мефаҳмӣ? шуд, ман дигар бо шумо дар ин мавзӯъ гап задан намехоҳам. Нисоро дилаш аз ҳаяҷон гарм гарм метапид. охир Рустамро самимӣ дӯст медошт. рӯзи тӯй ҳам фаро расид. Рустам дар тӯйхона набуд. Салтанат дам ба дам ба телефони мобилии ӯ занг мезад. аммо Рустам гӯширо кушта дар дараи варзоб бо ҷӯраҳои ҳамқадааш нола мекард. Нисо ҳам оҳиста аз модар пурсид ки падарандараш куҷост, то меҳмонҳоро хайрамақдам гӯяд. намедонам духтарам, ин мард маро девона кард. шояд ягон духтари ҷавонтарро ёфта бошад. агар ёфта бошад, ман ҳам духтарро ҷазо медиҳаму ҳам худи ин сағираи пойлурҷро. охир ман аз ӯ кӯдак дорам. оҳ, очаҷон. дили Нисо ба гирья омад. ин хабар дилашро реш реш кард. охир медонист ки Рустам модарашро умуман дӯст намедорад. тақдири ин тифли ба дунё наомада чӣ мешуда бошад? домодро ёр-ёргӯён ба хонаи арӯз оварданд. дар таги чодар арӯз оҳиста ба симои домод нигарист. домод зоҳиран хеле безебу бадвоҳима буд. Нисо қариб ки аз тарс дод гӯяд, аммо ба хотири хушбахтии модар хомӯш истоду бо гирья дилашро холӣ кард. дугонааш гумон кард ки ӯ барои аз хонаи модар рафтан гирья дорад. Нисо барои ишқи номуродаш месӯхт. вақте арӯзро ба хонаи домод гусел карданд, Рустам масту оташи рашк ба дил ба ҳавлӣ даромад. Нисоро дар пироҳани сафеду зебо дида оташи рашкаш якбора боло рафту дилаш кафид. Нисои азизи ман, чаро ба шавҳар баромадӣ? ин лаҳза Салтанат пешдастӣ карда давида омаду ӯро аз бозвонаш дошта кашолакунон ба хона даровард. ба амакаш фармон дод ки Рустамро аз ҳуҷраи хобашон баромадан намонанд. Салтанат акнун эҳсос кард ки чаро вақтҳои охир Рустам дар хобаш номи Нисоро мегирад. аз ин бармеояд ки паричеҳраи афсонавии қалби шавҳари ман на ягон духтари дигар, балки духтари худам мебошад. хуб шуд ки сари вақт ӯро ба шавҳар додам. оҳ, ман мор таваллуд карда будааму бехабар мондаам. аз рашк ба дили Салтанат гумонҳои бад меомад. Нисоро бошгӯҳу шаҳумати ҷиҳози зиёд ба хонаи шавҳар гуселониданд. Рустам дару шикаста ба берун баромад. аммо аллакай арӯзро ба хонаи муродаш бурда буданд. дили Рустам мисли ҷонвари дар дасти қасоб ҷонканда истода метапид. мурдан мехост ин лаҳза. ишқаш ин қадар ҷонсӯз будааст. Рустам зери лаб ба худ гуфт ки аз сағира гуфтани одамон ин қадар аламам наомада буд. аммо бо рафтани Нисо аз ин хона гӯё қалбамро дукафон карда бурданд. ҳаминаш бароям басанда буд ки ҳар рӯз ӯро сари дастархон медидам, садояшро мешунидам. дилам ором буд. аммо акнун баъди бо марди дигар ҳамхона гаштани ӯ ҷонам дард мекунад. Салтанат шабона ба Рустам гуфт ки гапи муҳиме дорад. чӣ мехоҳӣ? пурсид Рустам. ки будани парии афсонавии дили туро ман медонам, аммо ақли солиматро ба ҷояш мону. дар бораи ояндаи тифламон фикр кун. ишқи духтари ман барои ту номумкин аст, мамнӯъ аст. чаро ту ин ҷузъиёти оддитаринро намефаҳмӣ? ман мефаҳмам.
عقل سلیمم میفهمد، اما دلم نمیخواهد فهمیدن. دل به فرمان عقل نیست. چیکار کنم؟ رستم، من برای دخترانم جانم را قربان میکنم، اما تو رو نه، چون که تو رو به حد دوست میدارم. برای تو شده شاید آدم هم کشم. برای همین محبت دختری مرا از دلت برارو. فکر طفلمان را کن. نمیتوانم. از همان شب آغاز کرده رستم جوگهش را از سلطنت جدا میپرداخت. به سویش نیم نگاه نمیکرد. گویا سلطنت برایش وجود نداشت. سلطنت از این سردرفتاری رستم به غضب آمده هر لحظه طعنه‌اش میکرد که این همه ماشین و خانه های با حشمت از حساب اوست. روز این سخنان سلطنت به دل رستم زد و او کلید ماشین به دست به خانه آمده یک شیم و کاستیومش رو گرفت و کلید رو تگ بالشت همسرش گذاشته نامه نوشته برآمده رفت. در نامه نوشته بود: سلطنت، مرا ببخش، اما دیگر به خاطر پول و مال با تو زیستن نمیتوانم. سلطنت بعد برآمده رفتن رستم سخت عصبی شده به خانه دخترش آمد. در تنهایی به نیسا داد زده گفت که میدانی تو فرزند نه، موری کبرا بوده ای. حیات من از روی تو ویران شد. رستم تو رو دوست می داشته است. در پس من هر دو عشق ورزی می کرده اید. مور تو بر این فرزند. مادر جان، هرگز مرا این طور تهمت نکنید. من شما رو سخت دوست می دارم، اما به خاطر خوشبختی شما من عشق رستم رو از دلم برآورده به این مرد دوزنه پولدار به شوهر برآمدم. رستم به من دست نرسانده است. او هم عشقش رو پنهان میکرد. پس چرا بعد شوهر کردن تو دیگر در اون خانه زیستن نتوانست؟ از رشکش برآمده رفت. تقدیر این طفل من چی می شود؟ اوه مادر جان، طفل گناه ندارد. تولدش کنید. رستم بر میگردد. بر نمیگردد. رستم تو را دوست می‌دارد. رستم بعد از خانه سلطنت برآمدن به یک دوستش زنگ زده جای کار پرسید. او گفت که اگر خواهد برایش یک خانه‌اش را اجاره می‌دهد. رستم راضی شد، اما هوش و یادش، خیالاتش به نیسا بند بود. سلطنت از غم و درد فراق رستم به جستجویش برآمد. رستم او را خوش پذیرایی کرد، اما همچون دوست. گفت که اگر کودک تولد شود همچون پدر نسبش را می‌دهد، اما دیگر با او زندگی کردن نمی‌خواهد. زندگی مجبوری به دلش زد. سلطنت، این خیلی زندگی معنی ندارد. به خاطر چیز زیستن این فریب کردن دیگر نفر است. من تو را سخت احترام میکنم، اما همچون دوست. من تنها یک دل دارم، این نیسا است. هرگز دیگر زن نمیگیرم، چون که نیسا برای من بهترین و یگانه است. سلطنت از این گپای پرحرارت رستم نسبت دخترش سخت بر اشک آمد، اما سیرش را بوی نداده زاری کرد که اقلم بیا و در خانه علایده زندگی کن. گاه گاه من تو را بینم بس است. نمیتوانم، مرا فهم. گفت رستم. نیسا شوهر دارد و خیر. چرا تو او را باز دوست می‌داری؟ میدونم، اما انتظار میشوم. او هم شوهرش را دوست نمی‌دارد. با امید نشو که دختری من از شوهرش برآمده توی صغیره را میگیرد. رستم از این سخنان سلطنت سخت در قهر شد، ولی آتش غضبش را فرو برده از نزد سلطنت دور شد. نیسا بعد به خانه شوهر آمدن هنوز در تک چادر حس کرد که او برای همسرش مثل یک چیزی خریده می باشد و خلاص. چون که صبح داماد به مادرش می گفت که آچا جان، کلین خوش کرده خودتان، من باشم لاله را دوست می دارم. خوشتامنش باشد پست پست پسرش را تسلی داده می گفت بچه جانم زیق نشو، این دختری خوب است، خدمت ما را می کند. وای زنت باشد جدا است. حاضر تمامی مردها دو زنه هستند. نیسا شبانه به شوهرش که با کسی پست پست با تلفن صحبت میکرد نگریسته درک کرد که او را والدین جوان به پسرشان کلین کردند، چون که جوان علاقه زنی دیگری نکاحی داشت. برای همین از داماد پرسید که
росташро гӯед. шумо ба ғайр аз ман боз зан доред? дорам, ҳатто 2 писарча ҳам дорам. пас чаро маро гирифтед? чунки он зан дар сину сол аз ман калонтар аст ва розӣ нест ки омада хизмати падару модари маро кунад. падару модарам ба хотири ҳаваси чодару чамани арӯсиву домодӣ маро зан доданд. шумо медонед ки бо як ҳаёти инсон бозӣ кардаед? медонам, аммо гапи падару модарро гардонида натавонистам. акнун чӣ кор мекунем? ҳеҷ кор не, зиндагӣ мекунем. ман дӯст надошта зиндагӣ карданӣ нестам. пас ту ҳам дӯстдошта доштӣ? не, надоштам, аммо шуморо ҳам дӯст намедорам. ман ба ту коре надорам. нахоҳӣ баромада рав, гуфт шавҳари нисо. нисо 6 моҳи аввал дигар чизе нагуфта зиндагӣ кардан гирифт. ба шабҳо наомаданҳои шавҳар аҳамияте намедод. гӯё онҳо ба якдигар бегона буданд. рӯзе ҷони нисо ба лаб омаду буғчаашро гирифта ба хонаи модараш баргашт. аммо салтанат ӯро маҷбурӣ бо дашном гашта ба хонаи хуштоманаш овард. вале шавҳари нисо рӯйрост гуфт ки баромада ки рафт, ман дигар қабулаш намекунам. салтанат ноилоҷ духтарашро ба хона овард, аммо як шарташ гузошт ки ҳаргиз бо рустам рӯбарӣ намешавад. нисо розӣ шуд. рустам аз ҷудо шудани нисо бо шавҳараш хабардор шуда хурсанд шуд. пайти муносиб кофта ба хонаи онҳо дар набудани салтанат омад. салом нисои азизам, хуш омадӣ ба муҳаббатхонаи дили сӯхтаи ман. равед аз ин ҷо. агар модарам фаҳмад, маро мекушад. намекушад. охир ӯ модар аст. ман дигар тоқат надорам. нисо, биё никоҳ карда зиндагӣ мекунем. не, аз ин ҷо равед. ҳозир модарам омада мемонад. ман худам паго ба пешатон нисфирӯзӣ меравам. нишониятонро нависед, маслиҳат мекунем. нисо нақша кашид ки паго рафта бо рустам дар бораи тақдири ояндаашон аҳду паймон мекунад ва танҳо барои хушбахтии худаш мубориза мебарад. фардояш ӯ ба кошонаи ҳусн рафта мӯйҳояшро ороиш дода либоси атлас пӯшид. мисли моҳи 14 хиромон хиромон қадам зада ба манзили рустам омад. вале соҳибхона гуфт ки дина шаб рустам баъди анҷоми намози хуфтан якбора вой дилам гуфта нолиш карду мошини ёрии таъҷилиро ҷиғ зада ӯро фавран ба беморхона бурданд ва ҳоло дар шӯъбаи эҳёгарӣ қарор дорад. нисо торти дар дасташ бударо ба соҳибхона доду мошинеро киро карда ба сӯи беморхона раҳсипор гардид. бо дидаи гирён аз навбатдор зорӣ кард ки як бор рустамро бубинад, аммо иҷозати даромаданаш надоданд. баъди 3 соати интизорӣ ногаҳон ҳамшираи шафқат омада дӯсти рустамро наздаш ҷиғ зада гуфт ки шумо хешаш ҳастед? бале, ман бародараш ҳастам. пас барои гӯру чӯб кардани марҳум тайёр шавед. нисо гирёну нолон ба шӯъбаи эҳёгарӣ давид. худро болои рустам партофт. аз рухсораи сарди ӯ пайи ҳам бӯса кард. оҳ ҷонам, тақдирро бубин ки бӯсаи аввалини ман аз рухсораи саргаштаи ту насиб карда будааст. оҳ рустам. баъди гузарондани маросими ҷанозаи рустам салтанат ҳам мотам гирифта шабу рӯз мегирист. тифлашам дар моҳи 8 ҳомиладориаш аз батнаш ногаҳонӣ афтида вафот кард. аз рустами ятим чизе нишона намонд ба ҷуз ишқи ҳақиқии нисо.
جفا کردی که با خود آشنا کردی، با یادت مبتلا کردی. تو هم یادی بکن از من، تو هم یادی بکن از من. دلم خوش شد تنهایی، شب و روزم برهایی، که شاید یک دمه یایی تو هم یادی بکن از من. من یارا جفا کردی که با خود آشنا کردی، با یادت مبتلا کردی. تو هم یادی بکن از من، تو هم یادی بکن از من. نسیمی بادو میبویم، گلی روی تو میجویم، بست فریاد میگویم